салом арз мекунам ба ҳамаи он азизоне ки ин лаҳза ҳамаро тамошо доранд. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам ки чун маъмул барномаи хабарии радиои Озодиро баъд аз камтар аз 3 соати дигар пешниҳоди шумо мекунам ва чун дар ҳафтаи охири зимистон мо барои шумо хабаргузоришҳои муҳим дорем ки мехоҳем дар барномаи имрӯз ба он барои шумо пешниҳод кунем ва ҳамкорони мо ҳоло сари чанде аз мавзӯъҳо фикр доранд ки бархе аз онҳо дар барномаи имрӯз пешниҳоди шумо мешавад. Хуб, ба ҳамин зудиҳо душанбе соҳиби боз як роҳи сеқабата мегардад. ин роҳ дар кадом минтақаи шаҳр Душанбе бунёд хоҳад шуд, баъди ҳамагӣ чанд вақт дигар шумо метавонед дар барномаи мо тамошо кунед. ва растание ки аз баҳор мужда мерасонад ва чидани он аз 500 то 5000 сомонӣ ҷарима дорад. оё таъин кардани чунин ҷазо барои имсол онҳое ки ин растаниро мечинанд тавонист ки ин ҳодисаҳоро коҳиш бидиҳад? Шумо метавонед дар гузориши имрӯзаи мо тамошо кунед. ва миёни Узбекистону Тоҷикистон як нишасти муҳиме баргузор шуд ки ва оё ин нишаст метавонад боз ҳам ин ду кишварро ба ҳам наздиктар кунад? Шумо метавонед дар барномаи имрӯзи мо тамошо кунед. ва ё ба зурӣ ё ба зар, ҳарчанд маълум аст ки дар интихоботи президентии имсолат дар Русия ки пирӯз мешавад, вале бо ин ҳам мақомоти ин кишвар талош доранд ки бо ҳар васила мардумро ба ин интихобот ҷалб кунанд. ин чанде аз танҳо гузориши хабарҳои имрӯз аст ки дар барномаи мо пешниҳоди шумо мешавад. чанд хабаргузориши муҳими дигар албатта дорем ки умедворем ки вақте ки бо мо ҳамроҳ омадед ҳатман бо хабар хоҳед шуд. фаромӯш накунед ки шумо моро метавонед дар Озодӣ видео YouTube тамошо кунед тариқи пахши мустақим ва ҳамчунин дар саҳифаи расмии мо www.ozodi.org. ҳамаи шуморо ба чанд лаҳзаи дигар мунтазирем.